ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Дувалишвили гуфт ки дар якум муҳориба Пётр Ян чӣ иштибоҳҳо кард. пеш аз якум муҳориба зидди Пётр Ян ма каме асабонӣ будум ва стресс доштум ва аз сабабе ки ман зидди Пётр Ян меҷангидум ин чиз ба ман фишор мекард. ҳозир бошад таҷрибаи ман калон шудааст ва ман худро бароҳат ҳис мекунам, лекин ман худро хеле бароҳат ҳис кардан намехоҳам, чунки ман боварӣ дорам ки Пётр Ян хатогиҳое ки дар якум муҳориба карда буд ислоҳ кардааст. аз ҳама иштибоҳи калони Пётр Ян дар он буд ки ӯ дар якум муҳориба нисбати ман ноэҳтиромӣ кард. Пётр фикр кард ки ман зидди ӯ ягон кор карда наметавонам. Барои ҳамин акнун ӯ ҳамаи ин хатогиҳоро ислоҳ мекунад ва дар мавқеъҳое ки ман бартарӣ доштам қавитар мешавад. аз ҳамин сабаб ман бояд ки дар версия беҳтарини худ бошум, гуфтааст Дувалишвили. хотиррасон мекунем ки реванш байни Мераб Дувалишвили ва Пётр Ян рӯзи 7 декабр дар турнири UFC 323 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. тобови ҷангори вазни сабук UFC Педи Пимблет ба чемпиони пешинаи вазни худ Ислам Махачев ҷавоби сахт дод. биёед суханҳои Педиро гӯш мекунем. умедворам ки Ҷек ӯро мешиканад. Ҷек Дела Мадалена мушзани хеле сахт аст ва агар ки ӯ текдаунҳои Махачевро манъ карда тавонад, пас ӯ аниқ Исламро мешиканад. умедворам ки ҳамаи кор маҳз ҳамин гуна мешавад. чанд рӯз пеш Ислам Махачев гуфт ки Педи Пимблет киро шикаст додааст. худи Ислам баъди шикаст додани Боби Грин барои камарбанд ҷангид, аммо бошум Боби Гринро аз Ислам Махачев дида зудтар шикаст додум. беақли майдача, дар ин суханҳои ман чӣ мегӯӣ? ба вазни сабук баргард ва ман чеҳраи туро ҳам мешиканам, гуфтааст Пимблет. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем суханҳои Ислам ба Педи писанд наомаданд ва ӯ ин гуна ҷавоб дод. ногуфта намонад ки чанд рӯз пеш Ислам Махачев гуфт ки Педи арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест, чунки ӯ ягон рақиби ҷиддиро шикаст додагӣ нест ва арман бояд ки барои камарбанд ҷангад. акнун чӣ гуна ки мебинем Педи шикасти Исламро дар муҳориба зидди Мадалена мехоҳад. ана оиди худи Ҷек Дела Мадалена бошад, пас ӯ оиди муҳориба зидди Ислам Махачев чунин суханҳо гуфт. Ислам яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон аст. ман ба ӯ ҳамчун ҷангори вазни поёнтар нигоҳ намекунам. ӯ шахсе ҳаст ки ба вазни ман барои муҳориба омадааст ва ин аз ҳама муҳорибаи вазнин дар карьераи ман аст. ман нақшаи ҷангӣ дорам ва акнун бояд ки ӯро амалӣ гардонам. шояд Ислам фикр мекунад ки маро ба замин афтонида идора карда нафасгир мекунад, аммо ман боварӣ дорам ки дар замин ӯро ҳайрон карда метавонам. ман усулҳои дуруст зидди стили Махачев дорам ва фикр мекунам ки ин чиз нақшаи ӯро каме дигар мекунад, гуфтааст Мадалена. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед Мадалена Махачевро хеле ҷиддӣ қабул мекунад, лекин ҳамзамон боварӣ дорад ки ҳатто дар гӯштин Махачевро ҳайрон карда метавонад. ногуфта намонад ки муҳориба байни Ислам Махачев ва Ҷек Дела Мадалена аллакай шаби 15 ба 16 ноябр дар Нью-Йорк дар турнири UFC 322 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.